ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созаин тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Хуш омадем ба канали Саудо ТВ. Бардуи азиз, имрӯз 7 майи соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео бо диққат гӯш кинед ки чӣ хеле мошинҳоро гап мезанем. Toyota Vitz астай, Motorola фурӯшӣ астай, Opel Astra F дар кузуфи караван астай, Toyota Camry 2 астай бардуи азиз, Daewoo Nexi астай, Toyota Axio астай, Opel Astra G астай бардуи азиз бо нархи арзон ва як мошини дига ВАЗ 2100 молодёжния бардуи азиз. ҳам хеле мошинҳо ҳастай. ҳамат хоҳиш мекунам видео имрӯзаро то охирша тамошо кунед. барои пешравии канали Саудо ТВ бачаи ачки дорам я дона лайки бепала бижиқен ва агар мисол касе меҳмон бошем подписатсия кунед. ини рақамҳои май бардуи азиз, агар ягон реклама дошта бошен дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидоро рекламаи зуруш мекунем. анака мерем устуста. анаки бачако, ҳамат хуш омаден як бор дига. ай ҳамат хоҳиш мекунам як дона лайкира бижиқен ки овозои ман гирифтесай. бардуи азиз, мошини десен ана Toyota Vitz астай. беҳад мошини экономичния бардуи азиз. Toyota Vitz соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 дора. объёми мотораш 1.5 литра, коробкаш автомат, 4 дар электропакет, 4 баллони 80%. старстоп ва чип дора бардуи азиз. бе калид заводид мешавад. дари пеш отпечатки дора бардуи азиз. расходаш дар 100 километр 4-5 литр бензин мехӯрад. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар ана пешина Қурғонтепа. нархи мошина 59000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо арзон мешава. 59000 сомон ба пули русӣ 495000 рубл мешидай. номерои телефонаш WhatsApp дора. занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали Саудо ТВ гирифтам. бачаи ачкидор бигӯен худаш мефаҳмад. бардуи азизи канали мо сохташ дега барои мошинҳои арзон. марҳамат, ягон мошин дошта бошен дар якум комментарияро нигоҳ кунед. номерои ма ҳастай ё аввали видеоро нигоҳ кунед. номерои ма ҳастай дар ма роӣ кунед. ма барои харидоро рекламаш мекунам. ва чӣ мошине ки мисол дар коратона комментарияда бинависед, ма арзонтар ёфта барои шуморо дар ҳамин канал реклама мекунам. бардуи азиз, Motorola фурӯшӣ соли баромадаш 2016 ба қувваи аккумулятор мегарда. газ, тормоз, рӯшник доштаи баллонош 80%. бардуи азиз, фар дора. мисол барои ягон шав ягон ҷо биромадӣ, фара кулчат мекунӣ, фарош рӯшани хушрӯ. ягон ҷош мега варид шикастагӣ надоштаи. Motorola қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархиш 14000 сомон. 14000 сомон мега. бардуи азиз, касе харидор боше нами номерош кор мекуна, занг бизанен, бо арзон мекуна. бисёри бардро гуфта буданд ки Opel Caravan бумон. марҳамат бардуи азиз, ина гӯш кунед. Opel Astra F дар кузуфи универсал бардуи азиз, яъне ки Opel Caravan соли баромадаш 1996 солай. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. объёми мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин Caravan фурӯхта мешавад. барои маълумоти мисол муфассал занг занед мега бардуи азиз. ана мошин қарор доштаи дар шаҳри Душанбе. нархиш 26000 сомонӣ мега. 26000 сомон бардуи азиз. шумо метавонед ки 96 сола мисол Opel Caravan бихарен. номерои телефонаш ҳаст бардуи азиз. харидораи аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед. барвақттар боша, занг бизанед, Opel Caravan бихарен. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам каме мардури телефони бақват гирифтаги бародаро. бародарои ғариб, агар шумо бихарен дар сафка ашоти мо лабоҷо бародаро бе пула YouTube да бародаро телефон чиз бе YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болишум ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар бесплат на лабои 28 шаҳр на вилоят хатм ашоти мо бародаро дар сафка бе пула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанед, видеои нав мекунем шумо дамя. номерои мо 97 89 18 бародаро 300 сомон мехаред, 400 сомон мехаред. лобой хе телефона бародаро дорем.
лайкора бизанед, видеои нав мекунед, бародаро шумо да мия бародарое ки кадои мақсад тикток дорен, ютуб надорен, ютуб да телефон тиҷе биза, ютуб да бародаро канал дорум. Да ютуб телефон тиҷе, ютуб да телефон тиҷе, тоҷиқа бизанед бародаро, тоҷиқа бизанед, ютуб дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем, бе фоиз метем бародаро, лайк шапак не. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана, пешакастмон телефон хариби бардар. дар пана ихда боши. дӯстони азизам, хаста набошед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ Toyota Camry D. соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, объём мотораш 2.4, коробкаш автомат. бардои азиз, соҳиби мошин маълумот дагия ки мошин вагония. касе харидор бошед, муомила дора, ҳуҷҷатош ҳастай, солона ҳуҷҷат дошта. бардои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нархаш 90,000 сомонӣ. бардои азиз, ина марҳамат Camry ана дра метонен ки 90,000 сомон бихарен. солаш 2008. чӣ хеле ки гуфтам, мошин дар шаҳри Ҳисор. номерои телефонаш аст. бардои азиз, барои маълумоти бештар занг зада маълумоти бештара аяка бигирен. бардои азиз, касе тамошо кардесав гаки ҳо ака тамошо кардесам акаи Саудо ТВ навора давомтай. бардои азиз, ине мошине десен Daewoo Nexi, беҳад мошинои зуране ки Daewoo Nexi соли баромадаш 1996 сол, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекарда, объём мотораш 1.8 литра, коробкаш механика. бардои азиз, соҳиби мошин гуфтагия ки мошин германския, состояниш беҳтарине. бардои азиз, дастурат маълумай, ҳуҷҷатош 1 сола нав кардагиян, утилизатсияам бардои азиз нав кардагияй, ягон сум бо арзон мешава. бардои азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, нархи мошин 18,000 сомонӣ. занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азизам, ин мошине десен Toyota Axio, беҳад мошинои зуране ки камрасход, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекуна, объём мотораш 1.5 литр, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот дагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, монитор, задни камера дошта. бардои азиз, документош 6 моҳи дига доштаи савдо мешава. бардои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 70,000 сомонӣ. беҳад нархи зура. бардои азиз, касе тамошо кардесен, комментарияда бинависен ки мисол нарх қиматай арзонай, не ки ба фикри ма арзон гуфтисай. номерои телефони яка ҳастай, касе харидори аниқ бошен, занг зада маслиҳат кунед. бардои азиз, дар видео лайк монен, касе меҳмон бошен, подписатсия кунен, битонен ҳамин видеора поделитсия кунен, группҳои имо, WhatsApp ҳама ҷуда поделитсия кунен, бузург мешава. бардои азиз, Opel Astra G ана соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузовш хечи бека. бардои азиз, мотораш 1.6 гуфтагияй, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дагия ки ана ҳолати мошин хубай мега, мотораш 1.6 прастои 100% кор мекуна, коробка хадавоишам 100%, 8 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи. бардои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархи мошина 40,000 сомонӣ мега. беҳад нархи зурне ки 40,000 сомон. бардои азиз, Opel Astra G, занг зада маслиҳат кунед. бардои азиз, мегзарем ба як мошини маладёжни дига. бардои азиз, мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109, соли баромадаш 1999 будай, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дагия ки ана газ бензин кор мекуна, ҳуҷҷат надошта. бардои азиз, ана касе харидори аниқ бошен, ба занг бизанен, илтимос кардагия ки беҳуда занг назанен. бардои азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, нархи мошин 6000 сомонӣ мега. 6000 сомон. соҳиби мошин илтимос кардагия ки фақат харидори аниқ занг бизанен. шумо бардои азиз фикр кунед, харидор бошен, ба занг бизанен акара.
خانم خیلی بچه‌ها چای به نواری ماشین‌های فروشی امروزه از کجایی که ماشین‌های ارزان روی کردن حرکت کردم یک تا و یک تا نرخشون گفتم فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود بردوی عزیز اگه معقول چید نشید برای پیشروی کانال سعودو تیوی همیا دونا لایک بپلا بچخین کسی در کانال ما مهمونیم بردوی عزیز подписаться کنین ای همین کانال یگان روز ماشین‌های ارزان میخریم بردوی عزیز و اگر یگان کس رکلام داشته باشه زمین خونه کوارتیرا ماشین بردوی عزیز نمی رقم‌های دیسین در واتساپ شروع کنین ما برای خریدارو را رکلامای زورش میکنیم بردوی عزیز حتما لایک مونین подписаться کنین و در کامنت‌ها چه خیلی ماشین در کارتون بنویسین خیلی